дар арсаи варзиш танҳо такя намудан ба маҳорати асил, машқу тамрини пайваста ва хастагинопазир гузашта аз ин садоқату дилбастагии пуршавқ байни ришта метавонад барои касби қуллаҳои тобноку пурдурахши музаффарият роҳ кушояд. қаҳрамони барномаамон Муҳаммад Юсуф Раҳимов дар оилаи варзишгар тавлид ёфтааст. маҳз кӯмаку дастгириҳои бевоситаи бобояш боис шуда то варзиши рақами якро ки аз мақбултарин навъи бозӣ дар кулли сайёра маҳсуб меёбад интихоб кунад. من در این ساحه فوتبال تو سینی زیاد از 50 فوتبال بازی کردم با فوتبال‌های کلانم مشغول بودیم و امروز خواستیم که پدر محمد یوسف همین رشته ورزشی اوید با فوتبال که به انجام نرساند تا به آخر که از روی شرط شرایط‌های امروزی جمهوریمون بودن همیشه شرایط ما محمد یوسف پسری و یا که بودن این رشته ورزش خواهش کرد که من میخوام که فوتبالیست اصیل باشم و کاری به انجام نرسیده پدر و بابایم را باز دوام دهم. воқеан яке аз намудҳои варзиш ки дар миқёси олам аз маҳбубтарин ва маъруфтарин ба ҳисоб рафта ҳазорҳо ҳаводорону ихлосмандонро пайдо кардааст ин футбол аст. илова бар ин футбол кӯдаконро дар рӯҳияи дӯстӣ, ягонагӣ, муттаҳидии гурӯҳӣ ҳидоят карда фарҳанги варзишӣ ва қувваву рӯҳияи озодмандиро дар онҳо инкишоф медиҳад. хушбахтона дар қаламрави тоҷикистон футбол яке аз намудҳои рушдёфтаи соҳаи варзиш ба ҳисоб рафта дар миёни аҳолӣ нисбат ба дигар намудҳои варзиш эътибори хосаро пайдо кардааст. муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзиши оид ба футболи шаҳри душанбе дар ҷумҳуриямон маҳбубияти зиёдро касб намудааст. қаҳрамони барномаамон Муҳаммад Юсуф Раҳимов дастпарвари ин мактаби варзишӣ аст. салом Муҳаммад Юсуф, муддати чанд дақиқа аст ки шумо дар ҳамин майдони варзишӣ машқу тамрин кардаистед? муддати 40 дақиқа аст ки мо дар ҳамин варзишгоҳи марказӣ дар машқу тамрин карда истодаем. акнун шумо ба мо гуфта метавонед ки дар ан ҳамин муддати 40 дақиқа шумо кадом усулҳоро иҷро намудед ва кадом супоришҳо аз ҷониби мураббӣ ба шумо дода шуд? ва супоришҳо аз тарафи мураббӣ гуфта шудааст ки мо бояд бо ҳам пас бозӣ кунем ва финҳои бисёрро кунем ва барои ҳамин мо ҳамин корро иҷро карда истодаем. хеле хуб, яъне вазифаи шумо ана ҳамин бисёртар дар майдон усулҳои маъмулии ана ҳамин футболро иҷро намудану яъне рақибро фиреб додану ба дарвозаи ҳариф гол задан аст. бале. хеле хуб. сараввал вақте ки шумо ана ҳамин дохили майдон шудед корро аз чӣ шурӯъ кардед? аввал мо баданро гарм карда баъд ба майдон даромада баъд пас бозӣ карда мебошад. яъне сараввал шумо бадани худро гарм сохтеду яъне ба давидан шурӯъ кардед ва сипас ана ҳамун супоришҳое ки мураббӣ ба шумо дод ана ҳамун супоришҳоро иҷро намудед. бале. хеле хуб. Муҳаммад Юсуф, биёед каме дар ана ҳамин бобати машқу тамринҳои шумо дар бобати оне ки муддати чанд сол аст ки шумо дар ан ҳамин мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба футболи шаҳри душанбе машқу тамрин мекунед? ман аз синни 7 солагӣ дар синфи якум будам. ман то ҳозир 3 сол мешавад ки дар инҷо дар варзишгоҳи марказӣ машқу тамрин мекунам. тавре маълум шуд, Муҳаммад Юсуф узви муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзиши оид ба футбол аст. мактабе ки аз замони таъсисёбиаш то ин дам дар омода ва тайёр кардани футболбозони муваффақ саҳми арзанда мегузорад. нозикҳои футболро бошад аз мураббии соҳибтаҷриба Сафаралӣ Раҳмонов меомӯзад. ҳамагон маълум аст ки кӯдакакҳое ки машқро гузарона истодаем ино синни солҳои 2009-2010 мебошанд. дар чанд мусобиқаи шаҳри душанбе иштирок кардан сазовори ҷои назм гаштанд. ино идеал дорад ки ба монанди Неймар ва ба монанди Роналдо ҳамчун ҳамихел бозингар шавад. бисёр мусобиқаҳои ҷаҳониро алон ҷумла ва дигар давлатҳои хориҷиро тамошо мекунад ва бисёртаргӣ
ӯ дар хона ба варзиш ва ба корҳои хона ёрӣ мерасад ва аз он ҷумла дараҷаи якум барои ӯ хониш аст ки ӯ ба боғои хуб аъло мехонад. 3 сол қабл шумо анами назди мураббӣ Сафар Раҳмонов омадед. Албатта дар кӯчаҳо қаблан бозӣ мекардед бо ёри дӯстонатон, ҳамин бале ва ине ки шомили ҳамин мактаби варзишӣ шудед, албатта боз ҳам масъулияти шумо зиёдтар гардид ва мураббӣ дар аввал ба шумо кадом усулҳоро нишон дод ва ба шумо кадом вазифаҳоро ба зиммаи шумо гузошт? аввал мураббӣ ба мо бо туб кор карданро ёд дод, то ки мо ба туб рафтанро омӯзем ва баъд ба таҷҳизотҳои махсуси варзишӣ сар карда машқу тамрин карда истодаем то ҳозир. Хеле хуб. Муҳаммад Юсуф, шумо дар ана ҳамон кӯчаҳо бо ёри дӯстон бозӣ мекардед ва вақте ки шомили ана ҳамин мактаби варзишӣ шудед, боз ҳам масъулияти шумо дучанд гардид. Яъне ки дар ин ҷо бояд шумо боз ҳам зирактар, ҳушёртар бошед, ана ҳамон супоришҳое ки муаллим ба шумо медиҳад. Ва дар аввал ана ҳамин рӯзҳои аввал барои шумо мушкил набуд? бале мушкил дар кӯча моро ҳеҷ кас сариштори намекард, чунки мо озод бозӣ мекардем. Дар ин ҷо варзишгоҳи марказӣ аст, моро сариштори мекунад ки мо ягон чизро омӯзем ва дар оянда бозингари хуб шавем. Вақте ки машқу тамринҳоро шумо шурӯъ кардед, вазифаи ҳамлагариро шумо худатон интихоб намудед ё ки аз рафти ана ҳамон бозиҳои шумо мураббӣ ба хулосае омад ки то ин ки шуморо ба вазифаи ҳамлагарӣ шомил намояд? ман вазифаи ҳамлагариро худам интихоб кардам, барои он ки ман якум бор бозӣ кардам ва аввал дар телевизор тамошо мекардам ки бозингарон гол мезаданд. Ман ҳавас кардам вазифаи ҳамлагариро гирифта гол задам, баъд хурсанд шудам ва баъд ба ҳамин хотир ман вазифаи ҳамлагариро интихоб кардам. Шояд ба шумо ягон бозиҳои ягон футболбозони аврупоӣ писанд омада бошад? аз бозингарони ҷаҳонӣ Неймар ҷуниор ба ман маъқул аст, барои он ки вай хеле хуб бозӣ мекунад ва голҳои зиёде зада аст ба дарвозаи ҳариф. алон як зумра тарбиятгирандагони таълимгоҳ дар узви тимҳои мухталифи кишварамон дифоӣ вазифа доранд. мактаби мазкур дар байни дигар мактабҳои варзишии шаҳр эътибори хоса дорад, чаро ки ҳунарнамои хуби дастпарварони он на фақат дар мусобиқаҳои дохил, балки берун аз марзи ватан ҳам баръало мушоҳида мешавад. ин гуна муваффақиятҳо имкон дорад ба бозингароне ки акнун ба майдони сабзи футбол гом мениҳанд илҳоми тоза бахшад. ӯ дар дастаи мо бачаи намуна аст. мо ҳардумон ҳамлагар ҳастем, кӯшиш мекунем ки дар мусобиқаҳо гол занем. хеле бачаи чусту чолок ва ҳамаро эҳтиром мекунад. ӯ дар чемпионатҳо гол зада дастаи моро ба пеш мебарорад. аз футболбозони тоҷик ба шумо бештар бозиҳои ки писанд аст? аз бозингарони тоҷик ба ман бисёртар Рустам Зоиров маъқул аст, барои он ки онҳо ба ҷоми ҷаҳон рафта буданд ва ӯ хеле бозии хуб карда буд. хеле хуб. Муҳаммад Юсуф, вақте ки шумо машқу тамринҳоро дар ҳамин мактаби варзишӣ шурӯъ кардед, пас аз чанд рӯз дар мусобиқаҳо ҳунарнамоӣ кардед ва аввалин мусобиқае ки шумо ширкат варзидед кадом мусобиқа буд? мусобиқаи аввалини мо дар анамин варзишгоҳи марказӣ мусобиқаи байни кӯдакон баргузор гардида буд ки мо дар ин ҷо сазовори ҷои аввал гаштаем. дар аввал шумо вақте ки дар ин мусобиқа бори аввал иштирок намудед, худро чӣ гуна ҳис намудед? оё ягон тарсу ҳарос шуморо фаро гирифта буд? Не, набояд мо дар мусобиқа тарсу ҳарос кунем, барои он агар мо тарсу ҳарос кунем вай шикаст мехӯрем, агар тарсу ҳарос накунем мо ғолиб меоем. хеле хуб. дар анамин мусобиқоте ки шумо бори аввал иштирок намудед, бо чанд даста рӯбарӯ шудед ва қувваозмоӣ намудед? чӣ гуна дастаҳои рақибро ба шикаст дучор намудед? хуб, биёед каме дар бораи ҳамин мусобиқа ки бори аввал шумо иштирок намудед каме суҳбат мекунем. 6 даста буд ва мо онҳоро ба хубию шикаст дода сазовори ҷои аввал гаштем. Якумин рақибамонро мо ба
نه آنقدر آسانی بلکه آنها برای آنکه آنها پرقوت‌تر بودند. یکمین دسته را 2-1 مغلوب نمودیم. دویمینش را 3-2 و سومینش را باز 2-1 شکست دادیم. дар футбол хуб идора намудани тӯбронӣ ва бо ҳар ду пои зарбаи қавӣ задан асоси ташаккулёбии бозингар маҳсуб меёбад. чуноне ки баён намудем, дар футбол бозингарон ба худ вазифаҳои хос доранд, яъне ҳамлагар, муҳофизатгар, нимҳимоятгар ва дарвозабон. масъулияти ҳамлагар дар майдон ба нишон расонидани тӯб аст. ҳамин аст ки дар ҷаҳон бештари ҷоизаҳоро ҳамлагарон соҳиб мешаванд. муҳаммад юсуф ҳам ба худ масъулияти ҳамлавариро ихтисос дода, ҳадафи ягонааш майдонро бо гол тарк намудан аст. ҳамлагари интихоб кардааст, айҳудаи ҳамлагарӣ мебарад. дар бозие ки дар душанбе арена ба наздики мусобиқа шуд, чанд гол ин ба дарвозаи Арифиқо зада буд. воқеан имрӯзҳо футбол дар ҷаҳон бо сабку услубҳои хоси худ хело пеш рафт. аз ин лиҳоз омӯхтани хусусиятҳои хоси он барои рушдёбии футбол мусоидат хоҳад кард. аз ин лиҳоз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро лозим омад то барои ҷоннок гардондани варзиш барномаи 5-соларо ба тасвиб расонад. дар ҳоли ҳозир дар қаламрави кишварамон як қатор иншооту толорҳои варзишӣ сохта ба истифода дода шуданд ки ин иқдом масъулияти масъулинро дучанд гардонид. сохта ва мавриди истифода додани майдонҳои сунъии замонавӣ низ яке аз бандҳои инкишоф додани футбол ба ҳисоб меравад. кори ман дар майдон ҳимоятгар аст. ман бояд дарвозаи худро ҳимоят кунам. 3 сол аст ки ба зери дасти муаллим Сафарали Раҳмонов машқ мекунам. ман футболро хеле дӯст медорам. муҳаммад юсуф дар даври финалӣ бо кадом даста шумо рӯбарӯ шудед? мо бо як дастаи пурқуввате рӯбарӯ шудем ки онҳо як сол аз мо бузургтар ва пурқувваттар буданд ва мо онҳоро 2-2 шуд ва бо пеналти шикаст хӯрданд ва бо пеналти мо онҳоро шикаст додем. он дастаи Динамо буд. хеле хуб. дар ҳамин мусобиқот оё шумо ба задани гол даст ёфтед ҳамчун ҳамлагар? ман ба дарвозаи ҳариф 3 гол задам ва ҳаминтар мо онҳоро шикаст додем. мавриди зикр аст ки футболбозони навраси мо дар соҳаи варзиши тоҷик саҳфаи навро боз карданд. ин навигарӣ маҳз дар даврони истиқлолият ба даст овардани ҷумҳуриямон ба вуқӯъ пайваст. албатта сухан дар мавзӯи бозиҳои қаҳрамонии осиё меравад ки дастаи якачини наврасони зери 16-солаи мо мақоми дуввумро касб карда ба ин васила ба ҳаққи дар чемпионати ҷаҳон ширкат варзиданро пайдо намуд ва албатта мураббиёни кордону соҳибтаҷриба Зайниддин Раҳимов ва Сафарали Раҳмонов дар таърихи футболи тоҷик саҳфаи навро боз карданд. масъулин ин ҳама дастовардҳои беназирро аз шаҳди соҳиб ихтиёрӣ мансуб медонанд. аввало миннатдории худро ба Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдории худро мерасонам ки ҳамин хел шароитро барои наврасону кӯдакон муҳайё карданд. ва дуюм ки ба директори мактаби футбол Қурбонов Қосимҷон мебошад ки ба мо таъминот мекунам инҳо. муҳаммад юсуф тӯли 3 сол аст ки ба омӯзиши нозикиҳои футбол машғул мешавад. албатта дар ин муддат ҳунарашро дар мусобиқаҳои мухталиф низ санҷидааст. яке аз сабқати хотирмони ӯ мусобиқаи кушодаи муассисаи давлатии мактаби махсуси захираҳои олимпӣ мебошад. бинобар гуфти мураббиёни мактаб, асоси кори ҳар як мураббӣ дар иҷроиши дурусти машқу тамринҳо эзоҳ мегардад. яъне мураббӣ дар тамрин фурсат дорад то камбудиҳоро ислоҳ намояд. мусобиқа бошад, натиҷаи кори эшонро муайян мекунад. дар футбол бошад, нақши як бозингар аввалин дараҷа нест, зеро он бозии даставӣ аст. дар бисёр мусобиқаҳо аллакай гол задаган ва ҳар вақте ки ман бояд пурсон мешум, ту чӣ қадар гол задӣ? ӯ аллакай ҷавоби худро медонад ки чандта гол задаи вай ба ман ҷавоб медиҳад. аз аввале ки рӯзи варзише сар карда, ӯ ҳамун голҳои задагие ки дар машқу тамринҳо ҳам аст,
ҳамоям ҳисоб бигираду ба ман мегӯяд ки бобо ман ҳамин қадар гол задам. ӯ ҳамеша аз паси ҳам голзанӣ ҳаст ва ҳам аз паси ҳисоби ҳамон голҳои задагӣ. вақте ки гол зад ӯ худашро нишон наметиҳад, худашро ором ҳис карда боз ба қафо омада бозии худро давом медиҳад. муҳаммад юсуф, биёед каме дар бораи ҳамин шароитҳои мактаби варзишӣ ҳарф мезанем. Шароитҳо чӣ гуна аст барои шумо? шароитҳо барои мо хеле хуб аст. мо аз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон мо миннатдорем, ки барои мо кӯдакону наврасон чунин шароитҳоро фароҳам овардаанд. хеле хуб. акнун бояд шумо ба ивази ана ҳамин ғамхорию дастгириҳо бояд чӣ кор кунед? Пайваста ба машқу тамрин машғул шавед. мо машқу тамрин карда дар дигар мусобиқаҳо бозӣ карда парчами Тоҷикистонро баланд бардорем. ҳар як фард дар оянда ба худ идеале дорад. ин футболбозон низ дар дил орзуву ормонҳои зиёдеро мепарваранд. аз ину ҳар яки онҳо аз замони машқварзӣ ҷидду ҷаҳд менамоянд, ки ба таълимоти мураббӣ бо диққат гӯш андозанд, чунки фардо барои эшон маҳз ҳамин машқҳову тамринҳо метавонад заминаеро ато бахшад. ба мисли футболбози тоҷик, ба мисли Дилшод Восиф як футболбози беҳтарин шавам. дар мо кӯдакону наврасони лаёқатманду соҳиб истеъдод зиёданд, ки метавон бо боварӣ гуфт, ки ояндаи дурахшон ва номбардори футболи кишвар хоҳанд шуд. ҳадафи аслии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзиши оид ба футболи шаҳри Душанбе низ ин тарбия ва ташкилу муҳайё кардани шароит барои рушди ҳунари кӯдакон дар ин самт аст. дар ҳоли ҳозир академияҳои футбол низ таъсис дода шудааст, ки дар он бозингарони навраз тамрин намуда нозикиҳои ин намуди варзишро меомӯзанд. вай дар мусобиқаи Душанбе арена 2 гол зад ва 1 пас дод. вай ояндаи хуб дорад, бо метавонад футболисти беҳтарин шавад. воқеан барои инкишоф додану баланд бардоштани сатҳи футбол қабл аз ҳама бояд ба омӯзишу аз худнамоии тарзу усулҳои нав, ки имрӯзҳо дар мамлакатҳои абарқудрат роҳандозӣ карда шудааст, таваҷҷӯҳи хоса зоҳир кард. бо назардошти ин кори босалоҳияти мактабҳои варзишӣ, ки пурра бо кӯдакону наврасон сару кор мегиранд, метавонад корро дар самти инкишофи футбол дучанд намоянд. ҳар як мураббии футбол дар назди худ мақсад мемонад, ки ҳар як шоги ки тарбия мекунанд дар ҳайати якачини ҷумҳурии Тоҷикистон баромад кунад, паҷамбардори Тоҷикистон бошад. муҳаммад Юсуф дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 61 шаҳри Душанбе таҳсил мекунад. вай дар синфи 4 таълимгоҳ мехонад. албатта ӯ дар байни ҳамсинфҳояш намуна аст. ин бартариро бошад бисёр дар мусобиқаҳо касб кард. гарчанде вай ба варзиши рақами 1 шавқи беандоза дошта бошад, лек барои омӯхтану азбар намудани фанҳои мактабӣ низ вақт ҷудо кардааст. мехоҳад бештар ба фанҳои дақиқ диққати аввалин дараҷа бидиҳад, чунки соҳиби маърифатӣ дар рушд ва такомул бахшидани фаъолияти варзишӣ низ мусоидат мекунад. ҳар як муваффақияташ самимона истиқбол гирифта мешавад. қобили тазаккур аст, ки варзиш ба фарҳанги маънавӣ сахт такя мекунад, зеро он тани солим ва ақли равшанро инкишоф медиҳад ва роҳбарияти таълимгоҳ масъалаи таҳким ва ташаккул додани тарзи ҳаёти солимро аз нақшаҳои муҳими мактаб медонанд. барои амалии он байни хонандаҳо чорабиниҳои варзиширо низ пиёда намуд. аъзои китобхона мебошад, аз он ҷо китобҳои бадеиро гирифта бо ёрии ҳамсинфонаш мехонад, шеърҳои бисёр медонад, ҳикоя, афсонаҳои бисёр медонад. дар мактаб фаъол мебошад, дар корҳои ҷамъиятии мактаб фаъол мебошад. чӣ вазифае ки аз тарафи муаллим ва муаллима супорда мешавад, дар сари вақт иҷро менамояд. муваффақия яъне лаёқати хонанда метавонад ки ба атрофиён, ба дигар рафиқон ва дигар таълимгирандагони муассиса як намунаи ибрат бошад ва хонандагон саъю кӯшиш мекунанд ки худро ба ин хонанда баробар карда илм омӯзанд, пешравӣ кунанд
сазовори ифтихорномаи дигар мукофотҳо аз ҷониби муассиса гарданд. муҳаммад юсуф, дар оянда шумо чӣ мақсаду ниятҳо доред? ман дар оянда мехоҳам ки бозингари хуб шуда дар дастаи мунтахаби тоҷикистон бозӣ кардам, голҳои зиёде резонам ва парчами тоҷикистонро баланд бардорам. муҳаммад юсуф, мо ҳайати эҷодӣ ба шумо низ тамоми бурдборию комёбиҳои беназирро хоҳонем. Ташаккур.